салом бинандагони азиз, баҳром ғафурӣ сарояндаи машҳури тоҷик субҳи 7 август тахминан соатҳои 4 саҳарӣ бар асари як садамаи нақлиётӣ дар синни 44 солагӣ аз дунё даргузашт. ба гуфтаи оҷонсии хабарии Азия Плюс, баҳром ғафурӣ мусофири нақлиёти Toyota Land Cruiser буд, ки бо автомашинаи боркаши КамАЗ бармехӯрад. шодравон бар асари бардоштани ҷароҳатҳои вазбини ҷисмонӣ дар беморхонаи Қараи Боло мефотад. баҳром ғафурӣ соли 1976 дар деҳаи Мавлонои ноҳияи Рӯдакӣ ба дунё омада буд. донишгоҳи давлатии миллии Тоҷикистонро хатм намуда буд. аз ӯ 2 фарзанд ятим монд. зиндаву ҷовид монд ҳар ки накуном зист, каз ақибаш зикри хайр зинда кунад номро. дуо мекунем ки худованд ҷояшро ҷаннат ва қабрашро пурнур гардонад. омин ва ё раббул оламин.